19 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон беморхонаи рӯҳӣ ва наркологии минтақаи Кӯлобро мавриди истифода қарор доданд. иншооти соҳаи тандурустӣ аз 4 ошёна ва таҳхона иборат буда, масоҳати замини он 5658 метри мураббаъро дар бар мегирад. корҳои сохтмонӣ аз ҷониби мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Фаридун ба иҷро расонида шудааст. аз рӯи лоиҳа дар бинои мазкур ҳам бемориҳои наркологӣ ва ҳам бемориҳои рӯҳиву равонӣ табобат карда мешаванд. дар маркази беморхонаи наркологӣ дар минтақаи Кӯлоб 40 кати хоб, 8 шуъба аз ҷумла шуъбаҳои занона ва мардонаи беморони майзада, наркологӣ, экспертизаи судӣ, табобати ҷойивазкунии ёрирасон, наркологии наврасон, эҳёгарӣ ва шуъбаи таҳлил мавҷуд мебошад, ки ҳамаи онҳо ба талаботи замони имрӯза ҷавобгоҳ ҳастанд. дар таҳхона дармонгоҳ, озмоишгоҳи клиникӣ, бахши ташхисӣ ва экспертизаи наркологӣ, ҳамзамон маркази экспертизаи тиббию судии минтақаи Кӯлоб ҷойгир карда шудааст. дастгоҳу таҷҳизоти беморхона аз қабили дастгоҳҳои нафаскашии сунъӣ, оксигенератор, ӯзӣ, катҳои ташхисӣ ва асбобҳои асосӣ барои ёрии таъҷилӣ аз хориҷи кишвар ворид гардида, ҷиҳати табобати пурраву саривақтии беморон мусоидат менамояд. ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд, ки беморхонаи мазкур бо чунин шароит дар миқёси ҷумҳурӣ аввалин ба шумор рафта, дар он имконияти аз 3 то 21 рӯз ба табобати шабонарӯзӣ фаро гирифтани бемориҳои наркологӣ мавҷуд аст. дар беморхонаи тозабунёд 20 ҳуҷра бо шароити муосир таъсис дода шуда, он имкони дар як вақт ба 40 нафар хизмат расониданро дорад. ҳамкориҳои беморхона бо як қатор кишварҳои хориҷи мамлакат низ хуб ба роҳ монда шуда, табибони марказ пайваста бо мутахассисони баландихтисоси хориҷӣ такмили ихтисос менамоянд. айни замон дар минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон 8 ва дар беморхонаи мазкур 4 нафар табибони баландихтисос фаъолият менамоянд, ки саҳми онҳо дар барқарор намудани саломатии сокинон назаррас арзёбӣ мегардад. ёдовар мешавем, ки соли 2015 зимни оғози корҳои сохтмонӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои босифату ба талаботи замон мутобиқ сохтани иншоот ба масъулин дастуру супоришҳо дода буданд. тибқи маълумот, бинои қаблии беморхонаи наркологӣ дар минтақаи Кӯлоб ҳанӯз соли 1982 сохта шуда буд ва бо мурури замон таъмирталаб гардид. бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва дар доираи сиёсати иҷтимоии роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бинои нави беморхона сохта ба истифода дода шуд ва ҳамакнун шумораи кормандони он аз 50 ба 120 нафар баробар гардид. маркази вилоятии равонпизишкии шаҳри Кӯлоб, ки дар қисмати дигари бино ҷойгир мебошад, аз 3 шуъба, шуъбаи қабул, занона ва мардона иборат мебошад. марказ дорои 60 кати хоб буда, он ҷиҳати таъмини хизматрасонии баландсифат ба аҳолии 10 ноҳияи минтақаи Кӯлоб пешбинӣ гардидааст. аз рӯи тартиби муайяншуда дар беморхона нафароне ба бистарӣ фаро гирифта мешаванд, ки роҳхатҳои равоншиносии шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлобро дошта бошанд. бо мақсади боз ҳам баланд бардоштани малакаи касбии табибон ва ҳамшираҳои тиб, бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, онҳо ба курсҳои кӯтоҳмуддат ҷалб карда шуда, савияи дониш ва малакаи касбии хешро пайваста баланд мебардоранд. ҳоло дар минтақаи Кӯлоб 6 нафар табиби равоншинос фаъолият менамоянд, ки аз он 2 нафарашон дар маркази вилоятии равонпизишкии шаҳр ба кор ҷалб шуданд. пас аз мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинои нави маркази вилоятии равонпизишкӣ, беш аз 80 нафар бо ҷои кор ва маоши хуб таъмин шуда дар хизмати аҳолӣ қарор доранд. табибони беморхонаи рӯҳӣ ва наркологии минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати дастгирӣ ва ғамхориҳои пайвастаашон нисбат ба кормандони соҳаи тандурустӣ изҳори сипосу миннатдорӣ намуда, бо итминон иброз доштанд, ки баҳри таъмини солимии ҷомеа, дониш ва таҷрибаи андӯхтаашонро равона месозанд.